агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи 24 июни соли 2024 дар бораи ба додгоҳ ирсол шудани парвандаи қалобии директор оид ба меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ширкати гардун Тоҳир Рустамов хабар дод. Рустамов ба он айбдор мешавад, ки бо ваъдаи ҷои кор дар корхонаи машҳури мошинсозии Шкода дар Чехия аз 82 шаҳрванди Тоҷикистон қариб $60,000 гирифта, вале онҳоро фиреб додааст. додгоҳ 5 соли пеш мудири кулли Гардуна Бахтиёр Арабов ва сармуҳосибаш Товус Хушқадамоваро, ки ҳамсари Тоҳир Рустамов буд, 8 соли ҳукми зиндон дода буд. маркази матбуоти агентӣ дар шаҳри ин парванда гуфт, Рустамов дар вазифаи директор оид ба меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ширкати Гардуна кору фаъолият намуда, дар давраи фаъолияти корияш дар асоси маслиҳати пешакӣ бо директори генералии ҷамъият Арабов, сармуҳосиби ҷамъият Хушқадамова ва шаҳрванди ҷумҳурии Чехия Вацлав бо роҳи фиреб ба боварии 82 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон даромада аз номбурдагон барои дар ҷумҳурии Чехия бо ҷои кор таъмин намудан дар умум $98500 сомонӣ ва $50430 амрикоӣ гирифта, ба манфиати шаҳрвандон ягон амали муайянро иҷро накарда, ба онҳо зарари махсусан калони моддӣ расониданд. тафсилоти дигари қазия оварда нашудааст. афроди муттаҳам дар ин парванда ва ё адвокатҳои онҳо ва ҳамин тавр назари даҳҳо ҷабридида дастрас нест. агентӣ гуфт, дар робита ба ҳолати мазкур нисбат ба Рустамов бар асоси моддаи 247 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қалобӣ ба маблағи махсусан калон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ва фикри айбдоркунӣ барои баррасӣ ба додгоҳ фиристода шудааст. соли 2019 бо ҳукми додгоҳи ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ, Бахтиёр Арабов ва Товус Хушқадамова, мудири кул ва сармуҳосиби ширкати Гардуна, бо ҷурми фиреб додани даҳҳо нафар ва аз худ кардани $90,000 онҳо ҳар кадом ба муддати 8 сол маҳкум ба зиндон шуданд. он вақт Тоҳир Рустамов аз масъулият фирор карда буд. наздикони Товус Хушқадамова ӯро бегуноҳ мешуморанд. онҳо мегуфтанд Хушқадамова ягон кори ғайриқонунӣ накардааст ва ӯ то охир бовар доштааст, ки корҷӯён дар Чехия бо кор таъмин мешаванд. баъд аз фирори Вацлав Скохутил, шаҳрванди ҷумҳурии Чехия, ва Тоҳир Рустамов, муовини ширкати Гардуна, ки шавҳари Товус Хушқадамова буд, корафтодагони ширкат маблағро аз ӯ талаб карданд, гуфта буд Фирӯза, хоҳари Товус Хушқадамова. Товус Хушқадамова 4 фарзанд дошт. баъди зиндонӣ шудан фарзандони ӯро хешу табораш байни худ барои нигоҳубин тақсим карданд. аммо шаҳрванди ҷумҳурии Чехия Вацлав Скохутил, ки 5 сол пеш тавонист аз Тоҷикистон фирор кунад, ҳамчунон таҳти ҷустуҷӯ боқӣ мемонад. дар солҳои охир шумораи то рафт афзояндаи шаҳрвандони Тоҷикистон талош доранд, то ба ҷои Русия ба кишварҳои дуру амтар, аз ҷумла ба кишварҳои аврупоӣ ба муҳоҷирати корӣ бираванд.